ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахште ҷей. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо намчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марама дар рақамҳои ватсапи экранда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ маркаи мошин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем бар навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дута Daiwo Tico ҳастад, ки бо нархи арзон ҳастад. Мошинои Nissan ҳастад, Lexusои Американка 350 Американка Lexus соли 2000 солои навобшин. Hyundai Starex ҳастад, газаки ҳастад, бо нархи арзон ҳастад. Ва ҳастад Toyota Vitz ҳастад, дӯстони азиз. Ҳастад Toyota Corolla 1 ҳастад, ки бо нархи арзон ҳастад. Mercedes-ои C-ка бимонӣ ва C-ка Plus нархи арзон кардем. Opel Astra ҳастад, бо нархи арзон. Opel Caravan ҳастад, Opel Vectra ҳастад. Toyota Mark II ҳастад ва мошинои советска, мошини аз сериатори Россия. Обшим навор хела хуб шуда, нархҳо хела поён рафтаган, дӯстони азиз. Навора бо диққат тамошо кунед, кадом мошине ки маъқул шуд дар поёнаш бо ҳарфҳои зад номерошон мондагиа. Ва курси имза бошад 111 сомону 50 дирам. Ва бошад навори битарасанаги марамат рафтем. дӯстони азиз, пеш аз навор осакан якта эълон дорем, ки шахсоне ки мехоҳанд, ки барои гузаштагоншон, барои бобоҳошон, момоҳошон, ягон шахсони наздикшон гузаштагӣ, мақсад ки мехоҳанд, ки санг монанд, дӯстони азиз, яъне ки санги мазор. ин ҳами бародари мо дар ҳамин кор таҷрибаи 11 соли корӣ доранд, ки мақсад ки ҳам хел санг метарошанд, санг соз мекунанд, дӯстони азиз. Агар мисол шумо хоҳишмандам бошед, мақсад ки сурат кардиам месозанд, мақсад ки заказ кунед, чӣ хеле ки ба шумо, чӣ хел дизайн, чӣ хел набошад, тайёр мекунад дар муддати 2-3 рӯз 4 рӯз, дӯстони азиз. Дастсафкашон ба томи Тоҷикистон ҳастад. Мақсад ки ино адресшон якта дар шаҳри Ваҳдат аст, якта дар тарафҳои Файзобод аст, дӯстони азиз, ки дастсафкашон ҳама ҷо мекунад ва мақсад ки агар шумо хоҳед бо худшон омода чен карда, чӣ хеле ки размери шумо мехоҳед, ҳам хел чен карда, мақсад ки часпонда метиҳанд. Хоб, сангошон сангои, дӯстони азиз, аз замин ватанӣ ҳастад ва ҳастад сангои российскӣ ва дигар намуд қиматбаҳошон доранд. Яъне ки ягон шахсоне ки барои наздикошон, барои гузаштагоншон мехоҳанд, ки мисол санг заказ кунанд, ё ки ягон дар Россия ё ки дар ҳамин Тоҷикистон ҳастанд, мисол дӯстони азиз, ин ҳами бародар мақсад ки 11 сол таҷрибаи корӣ доранд. Хоб, ин ҳами рақамҳошон намудага аст, ҳад рақамҳошон кор мекунад, рақамҳои 89 да WhatsApp доранд. Нархҳои санго сар мешавад ай 350 сомон, дӯстони азиз, боло, яъне ки то нархҳои қиматша доранд. Сангошон мақсад ки бо сифати аъло ҳастад, мақсад ки дар таги барфу борон ягон чӣ намешавад, дӯстони азиз. Ай 350 то боло нархҳоша ҳастанд. Бозам мегӯям, ки 11 сол таҷрибаи корӣ дорам. Бо инчунин, яъне ки бо суратам мебурам. Агар шумо мақсад ки хоҳишманд бошед, бо суратам мегӯяд мебурем. хоб, бисёри бар такрор мекунам, шахсоне ки ягон савол дошта бошанд, ягон мақсад, ягон маълумот оиди ҳамин санги мазор, дӯстони азиз, дар рақамҳошон ҳастад, мондагием, марамат занг занед, мисол ки ҳамаша ба шумо фаҳмода ва доставка мекунанд. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастад, дӯстон, срочнаи Daiwo Tico. соли паривишаш 1996 ҳастад, ки сӯзишвораш бензини хӯлия, мотораш 1 литра, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин, дӯстони азиз, мошин як даст гаштага, хела ки дасти як одамда гаштеса. ҳуҷҷатҳои мошин, дӯстони азиз, буд шудага, балон мегӯяд 70%, хадавой 90%, мошинча мегӯяд як даста соза. нархи мошина мегӯяд 15 000 мегӯем, бо мегӯяд муомила ва савдои хубам мегӯяд мекунем. Мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Мошина хай суратоша калта каҷала гирифтаанд, суратҳои, дӯстони азиз, бо хуён агар шумо суратҳои нав роӣ мекунед, агар шумо харидор бошед. Мошин дар шаҳри Душанбе, Исмоили Сомонӣ, дӯстони азиз, сари Осиё. 15 000 сомон аст, боз муомила дорад. ин ҳами рақамҳошон, рақамҳои дастӣ, рақамҳои Россия ҳам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp доранд. Daiwo Tico 96 сол, беҳтарин ҳолат, марамат, метавонед занг занед. мегзарем ба дими мошини фурӯшӣ. Toyota Vitz ҳастад, бародарон, ки японка экономни ва срочна. Toyota Vitz соли паривишаш 2007 сол ҳастад, ки сӯзишвораш бензини хӯлия, абъём мотораш 1 литра, коробкаш автомата. сайсари мошин бародарон, беҳтарин ҳай мошина. ҳуҷҷатош буд шудага аст, яъне ки пули ҳуҷҷатша мегӯяд, мегзарем, яъне ки ёрдам мекунем. дӯстони азиз, мошинча кондитсионер дорад. Хоб, мошин балон 80%, бензини холӣ, 4 электропакет. салоншон тоза кардем, хеле светои сафед. нархи мошина мегӯяд 56 та мегӯем, бо мегӯяд муомила мекунем, ё ки ба ягон Opel болои сонтер мешавад, дӯстони азиз. Мошин нархиш 56 та бо муомила дорад ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. ин ҳами рақамҳои билайни ҳисобишон, ҳам рақамҳошон кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp доранд. шахсоне ки мошино ки экономи мекуфтен, на японка Vitz
2007 сол марҳамат срочнай занг занед. мегзарем ба сеҳи мошини фурӯшӣ. Lexus RX ҳастаи баъдрон ки 350 ҳастае ки американкаи дуведа ҳастае ки соли бори 6 2015 моҳагӣ ҳастае ки 2016 сол мехоҳад дӯстони азиз бензини холия вагони нав дуромадагия. RX 350 американкаи дуведа 2015 дӯстони азиз бензини холи мотори 35. Коробка автомат ҳолати мошини баъдрон беҳтарин аст. мошини дӯстони азиз мақсад ки танировкааш 11 моҳи дига ҳастае. дӯстони азиз ҳуҷҷатшам хел ҳастае. хоб мошина мегӯяд 1 моҳ пеш мегӯяд айвагон мегӯяд гирифтаги ҳастае. мошин дӯстони тероқ компанияни свет ҳастае. мошин американкаи тоза мошин идеали саси ҳама ҷош мегӯяд кор мекунад. дӯстони азиз салон мегӯяд кожни ҳастае. 4 та балон мегӯяд пачка 11 моҳ ҳуҷҷат 11 моҳ дӯстони танировка ҳастае. утилизатсия хоб балон нав салон кожа кондитсионер электропакет абагрев сидени дӯстони азиз ва мақсад ки ба каваҳои резеркалош ҷамъ мешавад қат мешавад бовӣ мешавад дӯстони азиз. хоб бо чӣ шакл бо задни камера аст абагрев сидени дорад дӯстони азиз. хай светча мақсад ки тӯрохкамона гуфтем мошинча обшим мақсад ки зури бада фарои нав хоб ами хел чия сенон ами хел фарои обшим зур. нархи мошина мегӯяд 230,000 гуфтаам соҳибшон бо мақсад ки муомила мешавад мошинани ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин американка Lexus 350 дуведа дӯстони азиз 230,000 сомон аст. боз мегӯяд муомила мешавад мошин мегӯяд ҳама ҷош мегӯяд суда ҳама ҷош кор мекунад бе ягон таъриф. хоб ҳад рақамоши рақамҳои соҳибшона рақамои якумаш мақсад TCL 97 кор мекунад ва рақамои дуюмаш рақамои мегафон ахираш 50 инашда WhatsApp дорад. ина буд дӯстони азиз винкодаш бо мақсад маълумотош агар ягон ҷоша ки нафаҳмида бошен шумо занг занед ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонад ва арзон мошин арзандаи марҳамат занг занед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон Nissan Primera ҳастае ки соли бори 6 1993 сӯзишвориш бензин дӯстони азиз коробка механикаи ҳолати мошини баъдрон беҳтарини мошинро хай комфортчан зура не ки хай мошини редка не комфортчон зури бадае. дӯстони азиз мошин ки як дастгаштагӣ ҳастае мошин дӯстони азиз утл ва мақсад ки ҳуҷҷаташ кардагӣ ҳастае. коробка дӯстони азиз қатъи мотор мегӯяд 100% моторш мегӯяд ай Astra H дӯстони азиз ки мотор мегӯяд зура ай Astra H задагӣ аст дӯстони азиз. хоб хай хадавой мегӯяд соз дӯстони азиз мақсад ки ҳамаш нав кардагӣ аст мошинча соз электропакет ҳама ҷош дӯстони азиз кор мекунад балоншам ҳолати кория. нархи мошина мегӯяд 15,000 сомон гуфтаам соҳибшон во мақсад ки ягон сумша мегзарам мошинани ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар 15,000 сомон аст дар шаҳри Бухтар 93 сол Nissan Primera. хоб ин ами рақамҳои TCL соҳибшона рақамҳо ҳам кор мекунад ҳам дар рақамҳошон WhatsApp дорад. ои мошин шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволо зиёдӣ метавонед занг занед маълумотро худтон гиред. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Hyundai Starex ҳастаи баъдрон ки Hyundai Starex мошини мусофиркаш светои сафед соли бори 6 2021 сол ҳастае ки сӯзишвориш гази холӣ объём мотораш 3 куба дӯстони ки 3 дӯстони мотораш коробкаш механикаи ҳолати мошини баъдрон беҳтарин мошин краскаш беҳтарин балоно нав дӯстони азиз. дискакошам дискакои бениҳоят зур аст ки дахташ зедагӣ аст дискакои қимат аст дӯстони азиз 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад 4 та балон мегӯяд 80% ҳастае. хоб хай дурӯшам салоншам тоза дӯстони мошинча мегӯяд стоишия. нархи мошин мегӯяд 50,000 сомон аст. боз мегӯяд муомила мешавад мошинани ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва алишам мешавад ба мошинои майдакати яъне ҳамин Hyundai Starex ва мошинои майдам алиш мешавад дӯстони азиз ҳуҷҷат дорад балон 80% коробка механика мошин тоза. хоб 50,000 сомон аст. муомила савдош дар назди капоти мошин алиш ба мошинои майдам барои пешкаш кунем ва рақамошон дастӣ рақамои WhatsApp якумаш рақамои 08 дастӣ ва рақамои дуюмашон дастӣ 03 инашда WhatsApp дорад. дар комментария бисёр хоҳиш мекардам ки бисёри шумо ки мақсад Hyundai Starex монем баъди шумо темболе ки бо газакия ай дизелда бо ё зуран ягон савол дошта бошед ягон маълумоти иловагӣ оидаи мошин фаҳмидан шумо дар ин рақамошон занг занед ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонанд. марҳамат. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Toyota Mark D ҳастаи баъдрон ки светои сафед срочна Toyota Mark D бо хоҳиши шумо соли бори 1997 ҳастае ки сӯзишвориш бензини холияи мотори 2 литраи коробка автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз ҳуҷҷат ва утилизатсия мегӯяд надорад не ки пулша мегӯяд мегзарем ёрдам мекунем. мошин мегӯяд содастаи хай камтар ба амперош яхи ҷош хали сарапина кор доштае.
خب نرخ ماشین هم میگه 29000 میگیم با مقصد که ارزان نگه میکنیم. ماشین این حال قرار داره در شهر وحدت ماشین خیلی فاسونه کردگی است. بامپروی مقصد خیلی اسپویلروی زود دادگی است. دیسکاکوی فاسون خیلی ماشین چه میگه سوداسی است. فقط حجتوی سالانه و چیوش بوچ دادگی است утилизация هم میکنیم. خب ماشین خیلی گفته معلومات چه یکم سوال دیگه داشته باشین رقمای پایین دسته مثلا 18 همین دزنگ کردیم معلومات چه گیریم. دوستان عزیز کدام شما اگر هم خیلی ماشین فروشی دارین خانه زمین کوارتیره چیزی که برای فروشی در رقمای بالا 2020 واتساپ ایمو تلگرام پایباس روی کنیم رکلام میکنیم. لایک از این نوار تا آخرش تماشا کنیم. میگذاریم به هفتم ماشین فروشی اوپل وکتور آ بادرون که سروچنا سال پریوشش 1995 هسته که سوژی فروش گاز بنزین ابی موتورش 1.8 لیتر коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин мегад ҳуҷҷат ва утилизатсия мегад дорад. хоб дискакошам хай фасо балоншам ҳолати корӣ нархи мошин ҳамагӣ 22000 сомон аст. боз камтар мегад муомила мекунед бисёр не. нархи мошин 22000 сомон аст қарор дорад дар шаҳри душанбе. ин ҳамин рақами мегафони соҳибшина ягон савол то моша ягон маълумоти иловагӣ мошин барои мошин фаҳмидан занг зед фақат харидоро ва шахсоне ки агар ҳамин дар ҳамин навори мо мошини маъқуле ки наёфта бошед дӯстони азиз дар ҳамин навор тамошо кардем мошини маъқуле наёфтем дар комментар нависед чӣ маркаи мошин дар кор аст то кадом сола то чанд сомона ва аз куҷо нависед мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. я лайк казанем дӯстони азиз дариқ надоред ва наворро дар рафиқотон тақсим кунем. میگذاریم به هشتم ماشین فروشی اوپل استرا اف در کوزیفی کاروان سویتوی بریز شامپان سال پریوشش 1997 است که سوژی فروش بنزین گاز ابی موتورش 1.6 لیتر коробка механикаи ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. چون از ماشین خیر از خودش نگفتیم بختون با تلفن میپرسیم. بالونش هم حالتی کاری داشته عزیز سویت های کراسکش در نوار نو میتاد داشته عزیز با خیختون پرسیده گیریم. нархи мошина мегад 30000 сомон гуфтесиан соҳибшон боз мақсад ки ягон сум муомила мешавад ва мошинани ҳол қарор дорад дар ноҳияи рӯдакида 30000 сомон аст муомила савдош дар назди капоти мошин. оди мошин шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволои зиёдӣ дар рақамои поёмда аст мегафон 85 занг маълумотша гиред. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон опел астраҷи дар кузифи хечбек соли париюшаш 1998 аст ки сӯжи фурӯш газ бензин мотори 1.6 литр коробкаш механикаи мошин бадрон дар ҳолати хуби техникаи неки мошин бадрон кор дорад. нархш неки арзона мошина хай дар навод аст ки бамперои пеш мақсад барош кор дорад. опшина чанд ҳазор сомон хай ягон муки 5000 10000 расход мекунем. хоб нархи мошина дӯстон азиз 35000 гуфтатай соҳибаш бо арзон мегад мешавад. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри турсун зода мошин хай кор дорад. нарх 35 та нарх арзанда хай бо расходчам мекунем бо ҳамирам арзон мекунам. баъд инчунин ҳуҷҷатҳои мошин бо шудагиай. хоб балони ҳолати корӣ дискакои худаш соати сафед нархаш 35 та. ин ҳами рақамҳои дастии соҳибшунаи 83 ягон савол дошта бошед ягон маълумоти иловагӣ оиди ҳамин астраҷи фаҳмидан шумо занг занед фаҳмонда метиҳам. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ мошини фурӯшӣ аст дӯстон мерседес бенц классечка соли париюшаш 1994 сӯжи фурӯш дизел коробкаш тун аз механика объёмаш 2 ҳолати мошин мегад беҳтарин тун аз мошин мегад яксола ҳуҷҷат дорад электропакет тун аз мошин мегад элеганте фақат ки дизел тун аз яъне ки элеганти дизел 94 сол мошин транзит кардагӣ ҳуҷҷат дорад. нархи мошин мегад 29000 сомон аст боз мақсад ки муомила савдо дорад. оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед дӯстон азиз рақамош аст дар поини видео мегафон ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. ай 29000 мегад бо муомила дорад фақат ки дизела кадор дар мисол хоҳишманд мухлис дӯстон азиз хеле мошина да маромат на занг занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон бо тайга аст дайво тико соли париюшаш 1995 сӯжи фурӯш бензини холӣ объём мотораш 0.8 литр коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад дӯстони азиз соза расходча бухтон мепурсем. нархи мошина мегад 10000 мегем бо муомила мегад мекунем. мошинани ҳол қарор дорад дар шаҳри турсун зодаки регарда 10000 сомон муомила дорад. ин ҳами рақамҳои соҳибшуна тисел шахсоне ки мехарем маърама занг занед маълумоти пурраша гирем. дӯстони азиз шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ боша барои реклама кардан хонаи замини квартира рақамҳои болода 20 дар роӣ кунед ватсап аст телеграм имо роикин реклама мекунем. ва шахсоне ки мисол дар навор мошини маъқуле ки наёфта бошед дар комментар нависед ки чӣ маркаи мошин дар кор аст мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем.
мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla 1 ҳастаи баъдро ки бо нархи арзон сироҳ шунад. Toyota Corolla 1 соли 46 2006 сол ҳастае ки судифориш газ бензина объём мотораш 1.6 литрае, коробка автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин мегӯяд лободиша мегӯяд омода бинед. дӯстони азиз, хай бо мақсади рафта бинед махлуқ мошид савдо мегирем. нархи мошина ҳозира шуда 53500 сомон гуфтааи соҳибшон. боз мақсад ки омода мегӯяд бинед махлуқ мошид, мақсад ки арзон ва мақсад ки муомила мешавад. мошина ниҳол қарор дорад дар территорияи шаҳри бухтарда. хоб, коробка автомат 2006 сол хеле свету. дӯстони азиз, нархиш хеле арзон аст. 53500 нархи арзон монда. ё камошта ай 60 боло. хоб, ин ҳамин рақамҳои билани соҳибшон ахираш 8300 шахсода ки дар кор ҳастанд хали Corolla 1 дӯстони азиз, маромад занг зарем, маълумоти пурраша гирем. боз ҳам агар кадоме то ки дар навор мошини маҳқулӣ ки наёфта бошед, дар комментарӣ нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. одамое ки мисол мошин, хона, замин, квартира дорем барои реклама кардан дар рақамҳои болода рӯйтан реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда.